ассалому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки ҳар як шумо хуб ҳастед. Имрӯз хостам ки дар бораи яке аз телефонҳои iPhone ки ҳоло дар тренд аст, бисёриҳо харида истоданд, дар бораш барои шумо маълумот диҳам. Инчунин дар видеои имрӯза маълумот мешавад дар бораи телефончаи хурдакак ҳам. Барои шахсоне ки интерес набошад, ҳатман видеоро тамошо кунед. хеле ҳамаи шумо огаҳ ҳастед, телефонҳои XR дар корпуси 13 Pro, дар корпуси 14 Pro вақте баромаданд, зуд тренд шуд, яъне мардум зиёд хариданд ва чанд моҳ пеш, яъне XR дар корпуси 15 Pro-ро ҳам бароварданд. Аз ин ҳам бениҳоят зиёд харида истоданд. Мо дар бораи ин ҳоло абзор кардагӣ набудем, чун партияро меовардем, зуд тамом мешуд, яъне меовардем, зуд тамом мешуд ва ин навбат бошад боз як партияи калони дигар овардем. Хостем ки дар борааш кӯтоҳ барои шумо маълумот диҳам ва як хушхабари дигар ки, яъне ин навбат бошад нархи телефонҳоро барои шумо хело арзон кардем. Хуб, биёед акнун мо дар бораи ин телефон барои шумо маълумот медиҳем. Ин телефон якчанд намуд мешавад, лекин дар дасти ман аз ҳама качествои хубаш. Масалан, як намудаш XR-ро запчастояшро мегиранд аз ҳар куҷо, телефонро сабират мекунанд. Намуди дуюмаш бошад, яъне оригинални XR-ро мегиранд, дар корпусаш 15 Pro-ро мезананд ва баъд аз ин бошад батареяшро иваз мекунанд, ба фурӯш мебаранд. Качествои сеюмаш бошад, яъне XR-и оригиналро мегиранд, экрани оригинал мезананд, телефон дар дохилаш оригинал ва батареяшро нав мекунанд, ба фурӯш мебаранд, ки аз ҳама качествои хубаш аст. Шумо шояд дар дигар ҷо, яъне нархҳои инро ҳар хел бинед ва аз ҳама қиматаш баъзеҳо махсусан ҳамин телефонро шояд 26-27 ҳазор рубл мефурӯшанд. яъне аз ин қимат намешавад. Дигараш 18 000, 19 000 ва дигар нархҳо ҳам шумо метавонед ки ёбед, лекин качество аз якдигараш фарқ мекунад. Дар коркунии ин iPhone ягон камбудӣ надидам, яъне мисли дигарам iPhone-ҳо, настройкааш ҳам ҳамин тавр аст. Камераш ҳамон камераи XR ва суратгиракаш ҳам ҳамон камераи XR аст, ки 3-4 сол пеш қариб нисфи блогерҳо бо ҳамон камераи XR сиёмка мекарданд ва ҳоло бошад албатта хело камераи боз ҳам хуб баромад. Дар сайти iPhone агар бо серийни номери ё имеяш проверка кунед, яъне XR-и оригинал нишон медиҳад. Баъзеҳо iPhone-и 15-ро яъне бо титан гуфта қариб аз ҳуш мераванд, лекин яъне корпуси гирди инро бинед ки яъне аз титан ягон фарқият надорад. Дар авито даромада XR-ро дидам ки ҳатто БУ корпусаш хароштагӣ тақрибан аз 18 то 22 ҳазор рубл меистад. Акнун барои мо танҳо Китай метавонад ки яъне корпуси инро нав карда танҳо бо нархи 10 сараст XR-ро барои мо пешниҳод кунад. Албатта ин аз XR дида чанд баробар хубтар аст, чунки яъне корпусаш нав, албатта батареяш нав, чем аз оне ки яъне XR-и БУ мегирем. Face ID дорад, яъне мисли XR, инчунин фонарикаш ҳам дар мегирад. Хулоса дар ин ягон камбудӣ надидам. ҳоло аксарият ду симкарта истифода мебарем ва вақте ки мо iPhone мегирем, лекин iPhone як симкарта дорад. Мо роҳи ҳалли ин мушкилиро ҳам боз пайдо кардем ки, яъне телефончаҳои хурдакак овардем барои шахсоне ки намехоҳанд ки ду телефон гирифта гарданд неудобна. Ин телефон ба монанди калиди мошин аст, яъне майда-як ин дар кисаатон мегиред, мегардед ки нигоҳ кунед ки чанд қадар телефон майда. Ина бениҳоят телефончаи хурд аст, ду симкарта мебарад. ҳатто шумо 3 симкарта дошта бошед, вақте iPhone-ро мегиред дигар ягон мушкилӣ надоред. Дар ҳамин телефон мемонед. Нархи ин телефон 1990 рубл аст. Доставкаш бепул. Инчунин дар iPhone ин чихоли махсус дорад, яъне чихоли оригинални кор намедиҳад. Инро маркетинг кардаги ҳастанд. Мо чихолашро бепул медиҳем, стеклояшро бепул медиҳем. Нархаш хеле гуфтам 23900 рубл ва инчунин доставка барои шумо бепул равон мекунем. Шумо дар кадом кунҷу канори Россия бошед, метавонед ки заказ кунед тариқи почта. Агар дар Москва бошед, курьерҳо мебаранд. Ин телефон яъне 2 ҳафта гарантия дорад. дар сурати ягон брак баромадан шумо метавонед ки яъне иваз кунед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. То видеоҳои оянда, хайр.